салом мухлисону ҳаводорони бошгоҳи Барселона. дирӯз мухлиси ашадии Барселона зодрӯз дошт, яъне ман. ба ҳамаи шумо обунатиёни гиромии Барсатиҷӣ барои табрикотҳои самимӣ ташаккур мегӯям. имрӯз бошад худи дастаи Барселона зодрӯз дорад. 29 ноябри соли 1899 бузургтарин бошгоҳи ҷаҳон Барселона таъсис ёфтааст ва имрӯз дастаи дӯстдоштаи мо 122 сола шуд. акнун мегузарем ба хабарҳои муҳим. нимовизадгари дастаи Марсели Фаронса Бакар Камара диққати дастаҳои Бавария ва Барселонаро ба худ ҷалб намуда тобистон имкони гузариш ба яке аз ин дастаҳоро дорад. Хави Эрнандес ба роҳбарияти Барселона хабар додааст ки ба нимовизадгари Манчестер Юнайтед Антони Марсиал ниёз дорад. Усман Дембеле пешниҳоди Барселонаро оиди идомаи шартномааш рад кардааст, зеро ӯ мехоҳад ки баробари ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе маош дошта бошад. роҳбарияти Барселона ба дараҷаи хоҳиши трансфери Ферран Торесро доранд ки омода ҳастанд ӯро бо яке аз бозингарони ҷавону кайлдии худ иваз намоянд. ҳамаи хабарҳо дар барномаи имрӯза. дӯстон, ин ҳафта мо аз футбол дам нахоҳем гирифт. ҳолаки пагу рақобатҳо дар топ-5 чемпионати Аврупо хоҳад гузашт. барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. ҳамчунин нафарони навро бо промокоди Барсатиҷӣ дар аввалин пардохт $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. аммо дӯстон, донед ки оҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. нимовизадгари Марсел Бубакар Камара тасмим гирифтааст ки тобистони соли оянда Марселро тарк намояд. шартномаи футболбози 22 сола то охири ин мавсим муҳлат дорад ва то ҳол ҷонибҳо оиди идомаи шартномаи ӯ ба як қарор наомадаанд. ба худи футболбоз 4 маротиба пешниҳоди идомаи шартнома аз ҷониби Марсел гардида буд, вале ҳамаи онҳоро Камара рад кард. дар раванди музокиротҳои футболбоз бо Марсел боз Бавария ва Барселона низ илова гардиданд. ҳардуи даста мехоҳанд Камараро тобистони соли оянда гон соҳиб шаванд. дар 11 бозии имсолаи Лига 1 Камара ҳамагӣ 1 гол задааст. Барселона бо сабаби дар буҳрони иқтисодӣ қарор доштанаш бояд роҳи дигари ҷалб кардани футболбозонро ба даста интихоб намояд. аз ҳама беҳтараш скаутҳои касбӣ ба мисли Порто, Боруссия Дормунд ва Аякс пайдо карда, онҳоро ба ҷустуҷӯи бозингарони бо истеъдоду арзон ки онҳоро ҳеҷ кас намешиносад равон кунад. 2-3 сол пеш барои футболбозони ҷавон дар ҳайати асосии Барселона бозӣ карданашон хеле мушкил буд. ҳоло бошад боварӣ дорам бозингарони ҷавон пешниҳоди гузариш ба Барсаро рад намекунанд, зеро инҷо барои ҳайати асосӣ мисли худашон футболбозони ҷавон бо онҳо рақобат мекунанд ва ҳамаи онҳо имкони истораи футболи Аврупо шуданро доро мегарданд. намояндагони Барселона на танҳо барои музокироти трансфери Ферран Торес ба шаҳри Манчестер парвоз намуданд. мувофиқи хоҳиши сармураббии даста Хави, онҳо варианти трансфери нимовизадгари Манчестер Юнайтед Антони Марсиалро низ меомӯзанд. барои Хави футболбозе лозим аст ки ҳамчун нимовизадгари марказӣ ва ҳам нимовизадгари канорӣ бозӣ карда тавонад ва ба фикри Хави Марсиал ба талаботҳои ӯ пурра ҷавобгӯ аст. варианти гузариши Эдинсон Кавани низ дар назар аст, вале аз ҳама бештар онҳо кӯшиш мекунанд ки Марсиалро то охири мавсим ба иҷора гиранд. ҳоло Марсиал бозингари захиравии Манчестер Юнайтед аст ва дар 9 бозии имсола ҳамагӣ дар 4тааш дар ҳайати асосӣ вориди майдон гашта ҳамагӣ 1 гол задааст. истеъдоди хуб дорад, аммо ӯ низ дар қатори Брейтвету, Дембелеву, Умтитиу, Люк де Йонгу Лангле шомил мешавад. боз як бозингари тамбалу шишагин гумон мекунам барои Барса лозим нест. нимовизадгари Барселона Усман Дембеле пешниҳоди Барселонаро оиди идомаи шартномааш рад кардааст, зеро ба гуфтаи ӯ аз дастаҳои хориҷӣ пешниҳодҳои молии беҳтар дорад. назар ба Барса. Дембеле ба Барселона шарт гузоштааст ки мехоҳад маошаш ба мисли ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе бошад. дар сурати дигар ӯ Барселонаро тарк мекунад. тибқи хабарҳо кадом дастае ба Дембеле 20 миллион евро мукофотпулӣ ваъда додааст, агар ӯро тобистони соли оянда ройгон ба имзо расонанд. аввал ин ки барои маоши Мбапперо доштан бояд ки мисли Мбаппе бозӣ карда тавони ва омори голҳову партофтои головарат аз ӯ кам набошад. айни замон муҳтарам Дембеле ақаллан 20% пои чапи Мбаппе натиҷа дода наметавонад. Мбаппе дар 120 бозӣ дар ПСЖ 98 гол задашт ва партофтои головари ӯро ҳатто ҳисоб намекунем. Дембеле дар 81 бозӣ ҳамагӣ 18 гол задааст аз рӯзе ки ба Барселона гузариш кард. акнун суол ба миён меояд ки барои чӣ бояд маоши Дембеле мисли маоши Мбаппе бошад.
Манчестер Сити барои трансфери Ферран Торес маблағеро талаб намудааст ки Барселона таоман имкони пардохт кардани онро надорад. Аз фурсат истифода карда Пеп Гвардиола ки кайҳо боз мафтуни бозии Нико Гонсалес буд, мехоҳад ки миқдори муайяни нархи Торесро бар ивази Нико Гонсалес кам намояд. худи Торес барои гузариш ба Барса розигии худро додааст ва ҷониби Сити интизоранд ки Барселона барои онҳо чӣ пешниҳод мекарда бошад. ин девонаги дигар дар ягон ҷо рост намеояд, зеро Нико Гонсалес исбот карда истодааст ки бозингари ояндадор аст ва ба Барселона садоқат дорад. аммо ки кафолат дода метавонад ки бар ивази Нико Гонсалес мо Ферран Торесро ба даст оварем, он Люк де Йонг, Серхио Агюэро, Дембеле ё Каутиньои навбатӣ намегардад. маззами ин бо омадани Торес хатмкунандагони Ла-Масия шояд дастаро тар мекунанд бо сабаби дақиқои кофӣ надоштанашон дар Барса. омадани Торес ку трансфери олӣ менамояд, аммо бар ивази як бозингари калидии худ ва боз ба зами ӯ миллионҳои еврои дигар пардохт намудан ба фикри ман иштибоҳи калон аст. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ба ҳамин таом аз ёд набарорен дар телеграм канали мо обуна шуданро. дар он ҷо ҳар рӯз қариб аз 30 хабар зиёд дар бораи Барселона мебарояд. ссылкаи телеграм канал дар описаниyaи ин видео. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай дар паноҳи Аллоҳ.